бозиҳои даври аввали мусобиқоти интихобии ҷоми осиё 2023 дар гурӯҳи А баргузор шуданд. Дар рӯзи аввали мусобиқот тими то 20 солаи Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз Сингапур вориди майдони рақобат шуданд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе дар ҳузури зиёда аз 2000 мухлис сурат гирифт. бо вуҷуди талошҳои зиёд ва бартарии калон доштанашон, шогирдони аҳли Зинтурдиев рақобатро бо ҳисоби мусовии 0-0 хотима доданд. Дар ҷараёни нерӯсанҷӣ сармураббии тими ҷавонони мо футболбозонро иваз ҳам кард, вале ба натиҷаи дилхоҳ расида натавонист. Дар дақиқаи 62-ими вохӯрӣ имконияти хуби ба пеш баромадан буд, вале Абдулфаттоҳ Худоёдзода зарбаи ҷаримавии 11 метраро ба самар расонида натавонист. Зарбаи ӯро дарвозабони тими миллии ҷавонони Сингапур баргардонд. ҳамин тариқ садои ҳуштаки довар аз анҷоми рақобат бо ҳисоби 0-0 дарак дод. дар даври дуюми марҳилаи интихобӣ мунтахаби ҷавонони мо рӯзи 16 сентябр бо тими Лубнон нерӯ месанҷад. камтар саросемагӣ буд, камтар бачаҳо мехостанд тезтар гол зананд, барои камтар ба саросемагӣ роҳ додем. моментҳое ки буд, лаҳзаҳое ки барои гол задан буд, мо натонистем истифода бурда, камтар техника камтар нарасид. Проблема дар он аст ки гол зада наметонем, ҳамун нуқтаи охирро монда наметонем. Барои мо дар тамринҳо дар утоқи бозӣ мерем, бо бачаҳо мешинем, гап мезанем, мо бояд аз ҳамин вазъият бояд бироем. Фақат ҳам як гол задан мондагием, гол зада наметонем барои аввал. мо медонистем ки ин бозӣ мушкил хоҳад буд, зеро ҳарифи мо хеле пурқувват аст. футболбозони тоҷик барои мо бисёр мушкилӣ эҷод карданд, ҳам аз тарафи рост, ҳам аз тарафи чап. Барои футболбозон осон набуд, вале мо дар назди худ нақшае доштем. ман аз бачаҳои худ қаноатмандам, зеро онҳо тибқи нақшаи мо амал карданд. аз натиҷаи ба даст овардан низ розиам ва ҳамакнун барои бозии дуюм мо омода мешавем. дар бозии дигари ин давр тими то 20 солаи Камбоҷа бо Лубнон рақобат кард. ин вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи ҷавонони Лубнон хотима ёфт. ягона голро дар дақиқаи 10 Муҳаммад Содиқ ба самар расонд.